Дӯстони азиз, ина фонтан, аз ҳамин фонтан рост мерем ба ҷои кира выходи 9, ҷои хоҳарам мебироем, бибинед. Выходи 9 да медроем, фонтан Садовод. Ин ҳамин фонтани Садовод, рост ба рост ҳамин фонтан неҳум выхода, яъне ки ҳамин даромадгоҳи 9 да рост мерем ба ҷои хоҳара. Хушрӯ тамошо кунед, яъне ки дур омадӣ, рост дасти рост, ина дасти рост эскалатор мешавад. Ина эскалатор ди, рост дуюм этаж, дур нестай. Уна дар ина буромадгоҳ, рост мерем ба ҷои хоҳара. Бо пешпеш камераму як духтараке ғарчид, сараш лич. Хай, ба эскалатор омадастем, ҳозир мерем, нишон метиҳем, полный тамошо кунем. Хушрӯ тамошо кунед ҷои хоҳара. Хуб, и хусусан барои модарҳо аст. Ина эскалатор бумада, ягон чи намере, рост дасти рост, ина халос, ина ҷош. Хуб, дӯстони меҳрубон, салом, дӯстони азиз, худованд нигаҳбон боша. И видео барои мардуми мусалмон, бародарони тоҷик, хоҳарон ҳастанд, ба диққат тамошо кунед. Модарони ҳастед, бибиёе ҳастед, тамошо мекунед, хоҳиш мекунам ҳам видеоро дастгирӣ кунед. Як биби мега ки вақте видео мебурам, мегум ина лайк, ина лайк бигӣ. Дорем дар Садовод, дар торговый центр, торговый центр кӯҳна, дар линии А ина омадем, дӯстони худо. Аиҷа мегзарем линии Д, линии Д ҷои хоҳар, яъне ки ҷои киртуҳои мусалмонӣ, яъне ки рекламаи мо фақат ба хотири инами киртуҳову хоҳаро, яъне ки тамоми намуди киртуҳоро доранд. Ина адресшон бо дар рӯи экран менависам. Тамоми намуди сатрҳо ҳам оптовый метиҳанд, ҳам розница. Яъне ки дӯстони азиз, нигаҳ кунед ки модарони меҳрубон, бародароне ки барои ҳамсаротон намедонед аз киҷо бигиред, ба ҳамин рақамое ки дар рӯи экрананд, аз ҳамин хоҳари мо ки ҷа каналша мемонам, Саида Давлатон аст, чида сол мемонам, фаромӯш кардам. Тамоми намуди инами либосҳое ки мебинед шумо, дӯстон, метавонед заказ кунед. Аку ман микрофон надорам ки аз дурӣ қапам ба ман гап занам, ман деҳқониай омадам, ҷош тангтар, аммо хаяки оптум бо медодай. Хулоса, нигаҳ на кирторро нишон ти модаро не ки шумо видеоро дастгирӣ кунед. Канали модарро дар рӯи экран мемонам, описание ссылкаи каналша мемонам, дастгирӣ кунед. Тамоми намуди шарфҳо, рӯймолҳо, тамоми намуди киртуҳои замонавӣ, яъне ки мусалмонӣ ҳаст дар ҳамин хоҳари исломӣ, яъне ки материалошон материалҳои хубанд. Хоҳиш мекунам, дар кадмед ки кирта дар кор, ин хоҳар шавҳар дора, зиндагӣ хича дора. Агар имконият боша, бародаре ки ба шавҳар ба ки занҳотон, мебахшед, оилаотонро мегиред, оилаотон суҳбат кунанд, хубтаранд. Вақти хоҳар суҳбат кунед, заказ кунед, ба воситаи почта аз СДЭК ба тамоми шаҳрҳои Москва, Россия роҳишон мекунанд, метавонед занг бизанед. Ин намуд киртуҳо. Хуб, дӯстон, хиёл мекунам ки як нуқта бас аст, агар шуур аст, ҳар кӯзшахтон фаҳмиде. Киртуҳои исломӣ дар Садовод, дар дим этаж, дар линии Д, ина месташа бибинед, 07/1, корпуси Адай, яъне ки амҷа торговый центр ай фонтан ки медроe, дар дасти рост дар эскалатор мебурои, дуюм этаж, ина эскалатор, ҳамин фонтана медонед хитон ҳамаш. Садовод рост мебуроe, чӣ кор мекунед, ина бар ҳамин ҷара медроe. Хуб, худованд нигаҳдор, барори кор. Бародарону модарон, хоҳиш мекунам ҳамин видеоро дастгирӣ кунед, то ҳамун шахсое ки намедонанд ба оилаошон, фарзандошон сатр, ҳиҷобу киртоҳои исломӣ, яъне ки тинак ё ки ғавс ё ки чӣ мегӯям, хеле барои намозам боша, барои чизе ки боша, заказ кунед, аз ҳамин хоҳар заказ кунед. Аз номи Бобоҷон Ашудааш салом мегӯяд. Худо нигаҳдор, ассалому алайкум.